ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиятон хубай вақтотон хушай. имрӯз 7 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 134 сомонӣ. шери инар агар хона дабоши телевизора пастар ка агар ҷои кор дабошиам бригадир авгӯ ки овозша пас кина ки ҷа кароли ютуб габзесай. дар имрӯза видео мошини хонда ҷиб астай опел хечибаг астай участка астай дар ноҳияи Данғара хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ноҳияи Ёвон шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Душанбе. квартираи аз он астай дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео амия ки участкаи 50000 сомон хонаи заминӣ астай 90000 сомон як комната квартира астай 150000 сомон. бардурои ғарибон шумо метавонед ки участкара 373000 рубл да бихарен. хонаи заминӣ астай 671000 рубл ва як комната квартира астай 1,119,000 рубл. ва дигар чизои арзон омрӯӣ кардагам видеомузара ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархнаво шумода маъқул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира бишқен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен каналда подписаться кунен. мерем акустуста. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ба чиачкидор навора сар мекунад. бо диққат гӯш кунед. квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди птисафабрикада дом 6 этажа мешавад. сохтмонаш дар 3 этаж рафтесай. обу свет канализатсияи шаҳрӣ дора ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. мактаб коллеҷи тиббӣ дар наздикиш ҳастай. духонага 51 квадраташ 185000 сомон, 3 комната 70 квадраташ 250000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқимонда маблаға дар давоми сохтмон меспора. бардуи азиз ана сохтмон 6 моҳ давом мекардай. мақсад ҳози 60% маблаға меспорӣ мондагиша ҳар моҳ супоридан мегирӣ. сохтмон 6 моҳ давом мекунад. номери телефони поёнгиш ватсап дора занг бизанед қатъиам яка ҳамаи маълумота бигиред. бачаҳо ча мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як мошинчаи тенҷи дигара гап мезанам. бовар ки асп пайда асп. мошини фурӯшии опел хечибек соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензини холӣ объём мотораш 1.6 берасходай мега коробкаш механик ҳуҷҷат танировка доштай чашкиёш мега умуман варид нест 4 та баллони 90%. мошин бардуи азиз такси пакси намегарда мега срочни пул дар корай. айни ҳол бардуи азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне ки Қирғанда нархша 42000 сомонӣ гуфтак бугӯ 42000 сомон ҳуҷҷат танировка дошта. бардуи азиз номери телефонаш ватсап дора занг бизанед қатъиам яка маслиҳат кунед. дӯстони азиз компания ки бозоралӣ ва компания ки назараш шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гиҷои даим бародарода удобнияй мерава ай ҳамҷа шуморо мегира ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меоранд. чӣ хеле ки дар видео десем бардуи азиз мошиношон мошинои беҳтарин ай ҳар компания хеле мошин надора мардагоре ва бардуи азиз нархша гуфта ки арзон бугӯ нархиш 7500 рубл мега. нархи ҳамин мисол раҳгиро 7500 рубл. агар ҳозир занг бизанӣ бигӯ ки номеро райнами канали сауду тиҷӣ гирифтам тада бо арзон мекуна. ҳар ди рақамҳош ватсап дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
دوستان عزیز، اگر شما زمین، خانه، کوارتیر، ماشین، تراکتور چیزی که برای فروش داشته باشین، میتونید که در این رقم‌های دستین در واتساپ شروع کنین و برای خریدارا را رکلامای زورش میکنم. و برادر عزیز، کسی که در ویدیوهای ما لایک میمونه، در کانال پادپیساتسا میکنه، ویدیوهای ما همو آدم در رفتن میگیره. برای همو لایک پادپیساتسا را ایتون نبرین برادر عزیز. ان شاء الله همین کانال یگان روز زمین، خانه، کوارتیرهای ارزان میخرین. برادر عزیز، یک کوارتیر ارزان از شهر کولوب گپ میزنم، با دقت گوش کنین. کوارتیر افشی قرارداد در شهر کولوب، شمس‌الدین شاهین، دهم میکرورایون، дом 4 этажаи. Як хонага квартира дар 3 этаж қарордора 28 квадратни метраи. Ремонти хона миёнааш хеле ки дастурат десен. Ана овсвеч мега пастаяни ҳастай. ҳуҷҷатош 100% будай. Нарша бардурои азизам 150,000 сомонӣ мега. Марҳамат бардурои азиз, ина ана квартира арзон, дом 4 этажа, як хонага 3 этажда 28 квадрат, 150,000 сомон. Касе харидори аниқ боша бо ана нашод сумаш муомила дора мега. Се рақамош ҳамондагим, номерои поёнгиш ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардурои азиз, мегзарем ба 4 элони имрӯза бо диққат гӯш кинен. хонаи десен қарордор дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, пешина номаш кӯйбеш, ҷамоати деҳоти қадриддин ғиёсов, деҳаи коминтерен. 8 сутиқ заминаи 7 дар хона кардагӣ, 4 таш навай мега, 3 таш кӯҳна. бо ремонти хуб таъмин аст. ошхона, кладовка, ҳоҷатхона ва ҷои мошинмонӣ доштай. документ дора мега, овсвеч ҳастай. ана канали ов дар наздикии хона ҳастай. мактаб, мана масҷид, магазин ва бунгоҳи тиббӣ дар наздикии хона мебошад мега. нархш дӯстони азиз 370,000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен бо савдо мешава. ҳар ди рақамҳош имо ватсап дора. бардурои азиз, занг зада хонаи фасони хушро аз ноҳияи абдурахмони ҷомӣ бихарен. маълумотша дар бар экран нависагиам. دوستانی عزیز، مگذاریم با 5 میلیون امروزه با دقت گوش کنین. بسیاری برادران در غریبی قرار دارند، میگن که یگان کوارتیر ارزانتر از شهر دوشنبه بمون. در ویدیوهای پیشینه روی کرده بودن، نرخش مقصد ارزانتر نبود، نرخش قیمتتر بود. اینا امروز یک برادر انا کوارتیرش ویدیوش آمده روی کردگی، صورتش روی کردگی و زمورا گپ میزنم. با دقت گوش کنین برادران عزیز، نرخش بهترین نرخه. квартира افشی قرارداد در شهر دوشنبه، пеши пости душанбе да. домои нав, домои 5 этажа, духонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 50 квадратни метраи. ана ремонт надоштай мега, монтажш кардагӣ, стяжка кардагиай, овсветш пастаяни ҳастай, техпаспорт ҳамаш ҳастай мега. нарша бардурои азизам 220,000 сомонӣ мега. 220,000 сомон. хеле ки гуфтам, духонага 3 этаж, шаҳри душанбе, пеши пост. нарша бардурои азиз 220,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, ҳозир занг бизанен, бигӯен ки номерои канали савду тиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. номерои мегафон шам астай, номерои вабилонаш да ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бардурои азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза як хонаи арзони дига аз шаҳри ваҳдат гап мезанам. бо диққат гӯш кинен. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлолда, 6 сутиқ заминаи ду дархона қати веранҷ кардагӣ, баня, ҳоҷатхонаш вардоштагиай, болош нопӯшонда. дар қарибиш мактаб, масҷид, балниса наздик будай. ҳуҷҷатош мега 100%. нархш бардурои азизам 90,000 сомонӣ. 90,000 бардурои азиз. касе харидор бошен бардурои азиз, бо арзон мекуна. номерои поёнгиш, номерои расияша ватсапам дора. срочно бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. шери нар, ҳичи наёфти, аммо лайка ба зубачиска биза. бо диққат гӯш ки як хонаи арзони дигара гап мезанам. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур, мости 46, рӯпарои даҳум база. 8 сутиқ заминаи хонаи 4 этажа кардагӣ, обши 9 дар хона дора, 7 дар хона катеш, 2 дар хонаи барак. поёни хонада айди тараф халаденник доштай, якм этажаш ремонти замонавӣ кардагӣ, медроя зиндагӣ мекунӣ. бо 2 дар хонаи барак дора, як кухни, як ошхона,
бания доштаи бардуи азиз, бания дар дриншай аловхонарам доштаи. Овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳо 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, поёни хонада 4 та халаденик дора. 80 тонн бора мебара бардуи азиз. барои мисол ягон мевагӣ мондан 80 тонна бора мебурдай. Нарша гуфта ки $270,000 бугу. $270,000 хонаи 4-этажаи бардуи азизам. Поёнаш халаденик дора. номеро телефонуша занг зада маслиҳат кинед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана аки бачаёча мегзарем ба 8 элони имрӯза бо як хонаи арзони фасони хушура гап мезанам. Хона десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон деҳаи Қайнама дабдай. Ноҳияи Ёвон деҳаи Қайнама гуфтагиай 10 сотиқ заминай 3 дар хона кардаги, як подвал доштай, ремонташ навай бардуи азиз. Ремонтиш нав кардаги, ов свет дора мега ошхона, анҷонхона, бания, туалеташ ҳастай. гирди хона полнис мемблоқати маҳкам кардаги чӣ хеле ки дастура дидесен. ана бардуи азиз дарахтои мевадиҳандаам доштай, мехариву медрой зиндагӣ мекунӣ. Масҷид, мактаб дар наздикишай. нарша бардуи азизам 200,000 сомонӣ мега. 200,000 сомон. хонаи фасони хушурнекӣ. бардуи азиз касе дар ноҳияи Ёвон хона дар корай занг зада маслиҳат кинед. бачаёча мегзарем ба 9 элони имрӯза бо диққат гӯш ки як мошинчаи фасони хушура гап мезанам. беҳад нархш арзонай мошинча гарини хушубдай хидмдам гарини маъқулшиднекӣ. мошини фурӯшии Хондай ҷип гуфтагиай. соли баромадаш 1997, судишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар. нархш 25,000 сомонӣ. ина бардуи азиз мошини фасони хушрӯ 25,000 сомон. ози бозор бира я некси рехтагира 25,000 мега. неки нигаҳ кинен ки ияка Хондай ҷипа 97 сола 25,000 гуфтисай. бовар кинен беҳтарин нархаи. касе пул дора ҳозир бихаренаш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаёча бихая кофе талх авза ки ба фикрам ховот бурдесай. кофе талх ҳам бошад, чои кабут амза мешава шеринар. ана бардуи азиз участкаи фурӯшӣ 7 сотиқ заминай, фундаментҳои 4 дар хона кайлдор дарнаш пир кардагӣ, ҳуҷҷат дора мега срочни фурӯхта мешавад. адрес ноҳияи Данғара, нархш 50,000 сомонӣ. ноҳияи Данғара, раҳи ғиҷовак, болои мактаби 48 мега. 7 сотиқ замин 4 дар хона дарнаш пир кардагӣ, нархш 50,000 сомон арзон мекуна бо. хайнам хеле бачаёча, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мошини ҷип, аз куҷое ки ана Opel хетчбек, аз куҷое ки участкаи арзон рӯй кардан, хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯширо аз куҷое ки мисол арзон рӯй кардан. ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошро гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор аму як дона лайки бепала ба қошуқчаи шакархӯрӣ бизанен. ва бардуи азиз, касе дар канали мо меҳмонаи то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен, форатон ки видеоҳои мара ҳар рӯз ё як рӯз пас тамошо кунен, аҳими канал хонаҳои арзон мефоратон ки бихарен, канал да бардуи азиз уқа вақтона намегира. нем кнопкаи подписатсияра ҷиқиден, зангулача мебара, зангулачара дарологӣ монем бардуи азиз. фаҳмиден? агар ҳамин кора карден, видеоҳои ма шумо да рафтан мегира. агар ҳамин кора накарден, видеоҳои ма шумо да намерава. ба комментара менависен ки чӣ ба видео накардеси ҳозир. барои ҳам бардуи азиз, неми кнопкаи подписатсияра ҷиқиден, зангулача мебара, зангулачара дарологӣ монем бардуи азиз. хай хулоса фаҳмиден. раҳмат мегӯм барои дастгиритон бардуи азиз. ва касе то охири видеора ана қатима тамошо кард, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. дӯстони азиз, ана подписатсиярам аётон наброрен. хай ака.